ҳанӯз аз марги роҳат ҳамсари Саидалӣ маъмур аз коронавирус як ҳафта ҳам нагузашт. ғаму мотам дигарбора ҳалқаи дари хонаи шоири халқии Тоҷикистонро куфт. рӯзи 2 июл Фарзон, писари устод Саидалӣ маъмур, охирин писари ӯ дар синни 43 аз дунё рафт. яке аз наздикони шоир ба сомонаи пресса тиҷӣ гуфтааст, иллати марги Фарзон низ мисли модараш коронавирус будааст. модари ӯ ки як умр дар мактаб муаллимаи забони адабиёти тоҷик буд, рӯзи 26 июн дар бемористон аз коронавирус ҷон бохт. наздикони Саидалӣ маъмур ба пресса тиҷӣ гуфтанд, худи шоир низ бо иллатҳои ҳамин беморӣ бистарист ва ба ин далел хабари марги писарашро то ҳол ба ӯ нагуфтанд. табибон телефонӣ хоҳиш карданд ки хабари марги фарзандашро ба шоир нагӯем, зеро ҳолаташ бад шуданаш мумкин. вазъи худи Саидалӣ маъмур мӯътадил буда, табобаташ идома дорад. Саидалӣ маъмур дар зиндагии шахсияш рӯзҳои пурфоҷиаеро пушти сар кардааст. ду писари ӯ дар синни ҷавонӣ ҷавонмарг шуданд ва Фарзон ягона писари ӯ буд, ки зинда боқӣ монда буд. шоир ҳатто дар як шеъраш пеши худо илтиҷо карда буд ки худоё якашоҳамро нигаҳ дор. аммо теғи аҷал ба охирин писари Саидалӣ маъмур ҳам раҳм накард. Фарзон Маъмуров қаблан ба ҳайси мудири кулли Вавилон, яке аз бузургтарин ширкатҳои мухобиротии Тоҷикистон кор мекард. ӯро ба ҳайси як нафари хеле меҳрубон, ҳалим, хоксору заминӣ тавсиф мекарданд.